Бонки ҷаҳонӣ дар як пажӯҳиши нав дар бораи Тоҷикистон гуфтааст, теъдоди кормандоне, ки дар кишвар аз компютер истифода мебаранд, кам аст. Дар ин пажӯҳиш, ки ҳафтаи гузашта дар Душанбе муаррифӣ шуд, омадааст, ҳоло аз миёни ҳар 10 корманди ширкат ва ё муассисаҳои давлатӣ дар Тоҷикистон фақат як нафари онҳо аз компютер истифода мекунанд ва тамом. Дар муқоиса бо Тоҷикистон, ба гуфтаи Бонки ҷаҳонӣ, дар як вилояти ҷанубии Чин 55 дарсади кормандон аз компютер истифода мебаранд. Дар ин бора суҳбате доштем бо Рустам Қосимов, раиси Фонди ҷамъиятии интернет дар Тоҷикистон, ва аввал аз ӯ пурсидем, ки дуруст аст, ки дар Тоҷикистон фақат 10 дарсади коргарон аз компютер истифода мекунанд? Албатта, агар ки ин рақам ҳақиқати ҳолро нишон диҳад, албатта, ин рақам кам аст, вале инро бояд ба инобат гирифт, ки кӣ ва чӣ гуна ин тадқиқотро гузарондааст. Масалан, аз рӯи тадқиқоте, ки соли 2012 мо гузаронда будем, 64 фоизи хонаводаҳо алҳол соҳиби компютер буданд. Аз он чизе, ки мо дар ҳамкорӣ бо мақомотҳои давлатӣ мушоҳида мекунем, қариб 100 фоизи мақомотҳои давлатӣ то сатҳи ноҳия бо компютеру дигар технология муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Бинобар ин, гуфтам, ки алҳол дар Тоҷикистон танҳо 10 фоизи кормандон дастрасӣ доранд ба компютер, ин, ба фикрам, каме бо ҳақиқат дур аст. Хуб, агар шумораи истифодабарандагони компютер бештар ҳам бошад, вале боз ҳам метавонем бигӯем, ки раванди таъмини ширкату корхонаҳо бо компютер суст аст? Ворид кардани технология дар умум, дар бораи Тоҷикистон гап занем, албатта, дар Тоҷикистон мо каме дер карда будем бо сабабҳои муайяни. Солҳои 90, ки дар Тоҷикистон раванди ворид кардани технологияи нав каме дертар сар шуда буд, вале дар муддати 10 соли охир сатҳи воридоти технологияи иттилоотии коммуникатсионӣ дар Тоҷикистон дар сатҳи минтақа ба ягон давлат, аз ягон давлати ҳамсоя камбудӣ надорем. Вале дар умум истифодаи кам аз технологияҳои нав дар Тоҷикистон метавонад сабаби суст шудани рақобатпазирии кормандон ва умуман иқтисод бишавад? Бе ворид кардани технологияи нав мо сатҳи эффективнокӣ, самаранокии истифодаи қувваи коргариро баланд карда наметавонем ва ин боиси он мегардад, ки, масалан, маҳсулоти мо қиматтар хоҳад буд, маҳсулоти мо рақобатпазир нест. Аз тарафи дигар, агар кормандон дар Тоҷикистон аз малакаҳои истифодаи технологиё сусттар бошанд, онҳо дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазирии хурд хоҳанд дошт. Масалан, ҳозир дар Тоҷикистон бисёр сухан оиди воридшавӣ ба минтақаи озоди иқтисодӣ якҷоя бо Русия, Қазоқистон, Беларусия, Қирғизистон сухан карда мешавад, яъне ки як бозори умумии кормандон таъсис дода мешавад. Дар ин бозор барои он ки тоҷикон рақобатпазир бошанд, бояд аз малакаҳои баланд пешрафтараи баланд бояд бошанд. Рустам Қосимов, директори Фонди ҷамъиятии интернет дар Тоҷикистон, бо мо суҳбат мекард.